ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст, мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. дар фазои сулҳу осоиштагӣ иттиҳоду сарҷамъии миллати тоҷик зери роҳбарии абармарди майдони сиёсат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкон фароҳам омад, ки Тоҷикистони соҳиби истиқлол дар заминаи сиёсати дарҳои кушода ҳамгироии некро бо кишварҳои ҷаҳон ба роҳ монад. ҷумҳурии Узбекистон яке аз кишварҳое ба ҳисоб меравад, ки дар заминаи сиёсати муваффақонаи сарони давлатҳои бо ҳамдӯст солҳои охир сатҳи ҳамкории дуҷониба марҳилаи навро касб кард. 18 апрел президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев бо сафари давлатӣ вориди ҷумҳурии Тоҷикистон гардиданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олимақомро бо нишони эҳтирому самимияти олӣ ва ҳусни ҳамсоягию бародарӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон истиқбол гирифтанд. В международном аэропорту Душанбе высокопоставленного гостя в знак огромного уважения и искренности, добрососедства и братства встретил основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомалӣ Раҳмон.
با خاطر پذیرایی سزاوار مهمان عالی مقام سرور دولت دوست و همسایه ازبکستان میدان فرودگاه با عکس‌های سران دولت‌ها، شعارها و پرچم‌های دولتی تاجیکستان و ازبکستان идона آراسته شد. В ходе теплой беседы, произошедшей в аэропорту между двумя главами государств, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, искренне приветствовал президента Республики Узбекистан, уважаемого Шавката Мирзиёева, с прибытием в Таджикистан. با خاطر پذیرایی سزاوار مهمان عالی مقام شماره زیادی جوانان و نورسان مملکت با گل و پرچم‌های دو دولت دوست و با شعارهای ترنمگر دوستی خلق‌ها مهمان عالی قدر را پذیرایی نمودند. В ходе теплой беседы, произошедшей в аэропорту между двумя главами государств, была выражена уверенность, что итоги государственного визита будут способствовать укреплению и расширению сотрудничества, дружбы, отношений стратегического партнерства и солидарности стран. اینک ما مشاهده میکنیم که کاروان ماشین های پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف نیز به قصر ملت وارد می شوند. مراسم استقبال رسمی پرزیدنت جمهوری ازبکستان در میدان قصر ملت که به خاطر پذیرایی مهمان عالی‌قدر идона آرا یافته است برگزار می گردد. В это время кортеж президента Республики Узбекистан Шавката Мирзиёева въезжает во Дворец нации. Официальная церемония встречи президента Республики Узбекистан проходит на площади Касри-Милат, празднично украшенной к встрече высокого гостя. тавре мебинем асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам шавкат мирзиёевро самимона истиқбол гирифта ба болои шоҳсуфаи фахрӣ даъват намуданд. барои истиқбол аз байн омода бош.
جناب عالی پرزیدنت جمهوری ازبکستان باتالون قراول فخری با مناسبت تشریف دولتی شما به سرزمین جمهوری تاجیکستان صف آراسته شد. کماندیر باتالون قراول فخری подполковник حافظ‌زاده. طوری می‌بینیم اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف در صحن حولی قصر ملت جهت گذاشتن از نزد صف قراول فخری عرض احترام مهمان عالی مقام با پرچم دولتی تاجیکستان و شناسایی با هیئت‌های رسمی دو جانب از شاهصفه فخری پایین شدند. سلام. Церемония встречи сопровождается исполнением государственных гимнов двух стран, прохождением глав государств перед почетным караулом, выражением почтения высокого гостя таджикскому государственному флагу, знакомство с официальными делегациями двух сторон и шествием частей почетного караула.
ما شاهد صحبت‌های دوستانه و صمیمانه رهبران دو دولتی با هم دوست هستیم. رهبر دولت و مهمان اولی قدر در نزد درآمدگاه قصر ملت آبادانی و شکوفایی پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه را نظارت کرده ایستادند. Перед входом в Касри Милат президент Республики Таджикистан обратил внимание президента Республики Узбекистан на вид города Душанбе. Следует отметить, что за последние годы руководством города Душанбе был предпринят ряд созидательных шагов для реализации стратегических целей страны и на этой основе повышения благосостояния жителей столицы. Благодаря предпринятым мерам город Душанбе стал современным развитым городом. کوچه و خیابان‌های سبز و گلپوش، باغ و گلگشت‌های نظربا و ساکنان و مهمانان شاد و مسرور و مفتون این همه زیبایی‌ها. این همه تصویر است از مشاهده شهر دوشنبه پایتخت تاجیکستانی صاحب استقلال. امروز قدم زدن در کوچه‌های شهر از فضای زیبا و کوچه‌های گلپوش به کس حلاوت خاص می‌بخشد. همچنین باعث باز هم زیادتر جلب شدن سیاحان به این شهر آرزوها می‌گردد. پایتخت مملکت شهر دوشنبه امروز در حقیقت هم به یک شهر زیبا و خیلی جالب و نظرآباد تبدیل یافته است. بناهای خوشتر و زمانوی بلند آشیانه چی معماری و چی استقامتی و خدمت رسانی، باغ و گلگشت‌های پر از گل‌های شکوفان بهاری، انفراستراکچور کاملی باغ‌های فرهنگی فراغتی از جمله تدبیرهای آبادانی و سازندگی است که دوام چند سال اخیر به انجام رسانیده شده است. Столица страны превратилась в красивый и привлекательный город. Красивые и современные высотные здания, административные и жилые комплексы, сады и аллеи, полные цветущих весенних цветов, полноценная инфраструктура парков, культуры и отдыха – результат мер по благоустройству и строительству. پایتخت مملکت شهر دوشنبه امروز در حقیقت هم به یک شهر زیبا و خیلی جالب و نظرآباد تبدیل یافته است. بناهای خوشتر و زمانوی بلند آشیانه چی معماری و چی استقامتی و خدمت رسانی، باغ و گلگشت‌های پر از گل‌های شکوفان بهاری، انفراستراکچور کاملی باغ‌های فرهنگی فراغتی از جمله تدبیرهای آبادانی و سازندگی است که دوام چند سال اخیر به انجام رسانیده شده است. توجه خاصه رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان و تلاش‌های پیگیرانه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه پایتخت مملکت را به یک شهر آرزوها تبدیل داده است و سیاحان زیادی را مفتون کرده و آنها می‌خواهند در فرصتی برایشان دسترس به تاجیکستان آیند و از زیبایی‌های این شهر لذت برند. امروز قدم زدن در کوچه‌های شهر از فضای زیبا و کوچه‌های گلپوش به کس حلاوت خاص می‌بخشد. همچنین باعث باز هم زیادتر جلب شدن سیاحان به این شهر آرزوها می‌گردد. Зеленые и покрытые цветами улицы и проспекты, прекрасные сады и аллеи, а жители и гости радуются и любуются всеми этими красотами. Особое внимание руководства правительства Республики Таджикистан и постоянные усилия исполнительной власти города Душанбе превратили столицу страны в город мечты и очаровали многих туристов, приехавших в Таджикистан, чтобы насладиться красотой этого города. Прогулка по улицам города доставляет туристам особое удовольствие от прекрасной атмосферы и усыпанных цветами улиц. اینک اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف وارد قصر ملت شدند. В Касри Милат вошли основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, и президент Республики Узбекистан, уважаемый Шавкат Мирзиёев. Здесь пройдет официальная церемония фотографирования, затем на специальной встрече глав государств, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, и президента Республики Узбекистан, уважаемого Шавката Мирзиёева, начнется обсуждение вопросов развития и расширения дружественных отношений и стратегического партнерства между Таджикистаном и Узбекистаном. Далее переговоры продолжатся в расширенном формате с участием официальных делегаций двух стран. баъди анҷоми маросими истиқболи расмӣ дар қасри миллат баррасии масоили дӯстию ҳамкории тоҷикистону ӯзбекистон дар мулоқоти хосаи сарони давлатҳо оғоз гардида дар вохӯрӣ бо иштироки ҳайатҳои васеи ҳарду ҷониб идома ёфт. дар ҷараёни мулоқоти сарони давлатҳои тоҷикистону ӯзбекистон муҳтарам эмомали раҳмон ва муҳтарам шавкат мирзиёев масъалаҳои таҳкими робитаҳо дар соҳаҳои гуногуни ҳамкорӣ муҳокима гардид. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомали раҳмон меҳмони
оли қадр президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфтанд. Таъкид гардид ки Ӯзбекистони ҳамсоя шарики стратегӣ ва ҳампаймони боэътимоди Тоҷикистон аст ва муносибатҳо бо он бар пояи усулҳои ногусастании дӯстӣ, ҳусни ҳамҷаворӣ ва эҳтироми манфиатҳои ҳамдигар асос ёфтаанд. ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷорату иқтисод, нақлиёт, энергетика ва кишоварзӣ аз самтҳои муҳими робитаҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон мебошад. Аз ин рӯ дар рафти мулоқоти сатҳи олии ду кишвар бо иштироки ҳайатҳои расмӣ оид ба ҳолати имрӯзаи ҳамкорӣ дар ин бахшҳо муовинони сарвазирони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон гузориш доданд. баъди гузориши шахсони масъули ҳукуматҳои ҳарду кишвар масоили дигари мавриди таваҷҷуҳи ҷонибҳо муҳокима гардид. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сатҳи баланди робитаҳои сиёсӣ, рушду густариши ҳамкорӣ дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод, фарҳанг ва амният изҳори қаноатмандӣ карданд. нақши комиссияи муштарак оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ дар таъмиқи муносибатҳои ду кишвар назаррас арзёбӣ гардид. ҳамкорӣ дар соҳаҳои иқтисодиёти рақамӣ, таҳқиқоти технологӣ, тиҷорати электронӣ ва хизматрасонии замонавии саноатӣ самтҳои наву ояндадори робитаҳо дониста шуд. дар рафти мулоқот таъкид гардид ки бастаи нави санадҳои дуҷонибаи имзошаванда аз ҷумла ҳуҷҷати таърихии аҳднома дар бораи муносибатҳои ҳампаймонӣ заминаи ҳуқуқии ҳамкориро ба таври назаррас тақвият мебахшанд. масоили ҷалби сармоя, рушди ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷорат, саноат, мошинсозӣ, коркарди муштараки маҳсулоти кишоварзӣ, истеҳсоли маводи доруворӣ ва бунёди нерӯгоҳҳо аз мавзӯъҳои дигари музокироти ду кишвар буд. рушди ҳамкорӣ дар сохтмони муштараки нерӯгоҳҳои бодию офтобӣ аз самтҳои судовари робитаҳои ояндаи ду кишвар номида шуд. дар рафти вохӯрӣ масъалаҳо оид ба густариши робитаҳо дар соҳаи нақлиёт, боркашонӣ, таъсиси хатсайрҳои нав байни минтақаҳои ду кишвар ва идомаи талошҳо ҷиҳати сохтани роҳҳои оҳан мавриди баррасӣ қарор дода шуд. таъкид гардид ки Тоҷикистону Ӯзбекистон имкон доранд ҳаҷми гардиши молро ба $2 миллиард расонанд. дар раванди рушду густариши муносибатҳо, ҳамкории байни минтақаҳо, тавсеяи робитаҳои фарҳангию гуманитарӣ, ҷудо кардани квотаҳо барои шаҳрвандони ду кишвар ва чопи муштараки китобҳои дарсӣ амри муҳим арзёбӣ гардид. ҷонибҳо ҳамчунин масъалаҳои таъмини амният ва дар минтақа, таҳкими фаъолияти сохторҳои марбута дар самти мубориза бар зидди терроризм, экстремизм, зуҳуроти ҷудоихоҳӣ, ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ, инчунин қочоқи маводи мухаддир ва ҷиноятҳои кибериро баррасӣ карданд. дар рафти мулоқот ҳамчунин масъалаҳои таҳкими ҳамкорӣ дар чаорчӯби ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ муҳокима гардид. пас аз анҷоми мулоқоту музокироти сатҳи олии Тоҷикистону Ӯзбекистон дар қасри миллат маросими табодули санадҳои нави имзошудаи ҳамкорӣ баргузор гардид. дар маҷмӯъ аз рӯи натиҷаҳои вохӯрӣ 28 санад ба имзо расид. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба аҳдномаи ҳампаймонӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон имзо гузоштанд. сипас дар ҳузури сарони давлатҳо аз тарафи намояндагони ҳайатҳои расмӣ табодули санадҳои нави имзошуда сурат гирифт. аз ҷумла ҷиҳати рушди муносибатҳои байни минтақавии ду кишвар 6 созишнома оид ба ҳамкории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳои хатлону суғди ҷумҳурии Тоҷикистон бо вилоятҳои Хоразм, Фарғона, Сирдарё, Намангон ва Андиҷони ҷумҳурии Ӯзбекистон ба имзо расид. созишномаҳо, протокол, ёддошти тафоҳум, харитаи роҳ ва барномаҳои ҳамкорие ки дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расид, рушду густариши ҳамкориро дар соҳаҳои барои ҳарду ҷониб муҳиму афзалиятноки сарҳад, ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, саноат, алоқаи ҳавоӣ, алоқаи байналмилалии автомобилӣ, сохтмон, пул, комплекси агросаноатӣ, байторӣ ва бехатарии озуқаворӣ, фарҳанг, китобдорӣ, тайёр кардани кадрҳо дар соҳаҳои вирусология, микробиология, биологияи молекулавӣ, эпидемиология, биотехнология ва фармакология, аттестатсияи кадрҳои илмӣ ва илмиомӯзгории тахассуси олӣ, сайёҳӣ ва назорати фаъолияти ташкилотҳои қарзиро
танзим менамояд. бо итминон метавон гуфт ки санадҳои нави имзошуда заминаи ҳуқуқии самтҳои гуногуни ҳамкории бисёрҷонибаи ду кишварро ба таври назаррас таҳким мебахшанд. баъди анҷоми маросими имзои санадҳо сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев барои доираи васеи хабарнигорон нишасти матбуотӣ ороста натиҷаҳои мулоқоту музокироти сатҳи олиро барои таҳкиму тавсеяи минбаъдаи муносибатҳои дӯстӣ, бародарӣ ва ҳамҷаворӣ неку назаррас арзёбӣ намуда таъкид доштанд ки ба имзо расидани шумораи зиёди санадҳои нави ҳамкорӣ бахусус аҳдномаи ҳампаймонӣ миёни ду кишвари ҳамсоя барои густариши бесобиқаи робитаҳо роҳи васеъ боз менамояд. 18 апрел дар қасри миллат дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Узбекистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон маросими супоридани мукофотҳои давлатии Тоҷикистон ва Узбекистон ба як гурӯҳ ҳунармандони ду кишвар баргузор гардид. Бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сарфарозгардонӣ бо мукофотҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои саҳми арзанда дар рушди ҳамкорӣ дар соҳаи фарҳанг байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон 4 нафар аз ҷумла Озодбек Назарбеков, Муножатхон Юлчиева, Ағабай Сабиров ва Юлдуз Усмонова бо унвони фахрии ҳофизи халқии Тоҷикистон ва Ёдгор Сагдиев бо унвони фахрии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон сарфароз гардиданд. ҳамин тавр бо фармони президенти ҷумҳурии Узбекистон дар бораи сарфарозгардонии гурӯҳи арбобони санъат ва ҳунари ҷумҳурии Тоҷикистон барои саҳми назаррас дар рушди ҳамкории стратегӣ, ҳампаймонӣ, дӯстии чандин асра ва ҳамсоягии наку, ҳамчунин барои пешбурди фаъолияти самарабахш ҷиҳати ҳифз ва инкишофи ҳунар, арзишҳои маънавӣ ва мероси таърихӣ, нақши муассир дар самти таҳкими дӯстӣ байни мардумони ба ҳам бародар Мирали Достиев, Исмоил Назриев, Фурқат Саидов, Тулқин Тоҷибоев ва Раҳматулло Ҳошимов бо унвони ҳофизи халқии ҷумҳурии Узбекистон сарфароз гардонда шуданд. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти ахбор. Хайр, саломат бошед.